ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза якчанд намуд мошинои нав рӯй кардам ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. дар имзо навор аст Toyota Corolla 2 ҳастай мошинои ВАЗ 21014 ва ҳастай мошинои советский ва Opel Astra F ва мошинои Daewoo Nexi ва дӯстон аз Opel хечбеки сайсиянои вагони беҳтарин мошино. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 160 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, пеша наворо сар кардан якта компания грузоперевозкаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб. И ака борои шуморо аз территорияи Москва буза қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Регар ва дигар шаҳрҳо оварда мерасонанд ва инчунин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон оварда мерасонанд. мақсад шаҳри Бухтар, Ёвастай, Хуросон, территорияи Калхозобод, Кулоб, Восе, обшим 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи тобе марказӣ мақсад Душанбе, ҳамин Ваҳдат, Ҳисор, мисол Ёвон оварда мерасонанд. бори шуморо аз территорияи Москва ва Московская област қабул мекунанд. мошини майдаам дорам ки метавонад мошини майда карди бори шуморо рафта аз хонатон ёки аз ҷои кортон гиранд. беҳтарин компания боварӣ аст ки компания Ака Ёқуб. сета рақам дорад ки ҳар се рақамашон кор мекунад ва ҳар сешда WhatsApp-ам пайваст доранд. шахсоне ки мақсад бо рӯй мекунанд, марҳамат ба шумо тавсия метиҳем ба ҳамин ака бори худтона рӯй кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузифи хечбек светои British Champagne. соли барои 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекард. мотори 1.6 литр, коробка ҳам механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин сайстаниёи мақсад вагони. мотор мега зверай 4 дискови рамашка, 4 та балонаи 90%, кондиционер, ҳамаш қоидавӣ. мошин мега умуман растход надорад. мошиное ки мақсад ки бе растход монитор ҳамаш ҳастай. балон 90%, 4 дискови рамашка, кондиционер дорад. светои беҳтарин ҳамаш радной аз худашай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки боз камтар муомила мешавад. мошине ки як даст гашта аз мошина мегӯяд ҳамун вагони ҳамун мошин обшим як дастай хали мошин такси пакси гаштагӣ нестай. мақсад мега гарантикати соз астай. дар шаҳри Бухтар нархи 45 бо муомила мешавад. ин ҳамин рақамои мегафони соҳибшунай 24 соат номерои мегафоншон кор мекунад. шахсоне ки мехарин агар марҳамат шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавад ёки аз ҳама хубаш рафта аз пеш бинед баъд ягон сом муомила карда гирем. марҳамат, занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ аст баъдрон ки Daewoo Nexi аст ки аз территорияи Москва. соли барои 2005 соле ки 34 бензини холя, мотор экономи 1.5 литр, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтаринай. мошин мегад полни худ мегад молодёжни кардагӣ аст, ягон камбудӣ надорад. хадовой балон ҳуҷҷат ҳамаш 100%. тун азиз, дарони мошин мегад тоза, мошин мегад такси гаштагӣ, мошин якдастай. просто як бародари тоҷик хуб дар ҳамун Москва мехорам, мегад студентем, ҳамин мошинам барои донишгоҳ рафтан омадан ҳамин гирифтиам ша. мошин полни худ молодёжни кардагӣ аст, яъне ки ягон камбудӣ надорад. самбуфери усилитл ҳамаш мега қатиш қоидавӣ, мошинчае ки бе камбудӣ, бе расход. айни ҳол қарор дорад дар Москва Киевский метрода қарор доштае. нархша мега 120000 рубл аст. бо муомила мекунем ва ин рақамҳои растияшон промой кор мекунад. дар ҳамин рақамҳошонам бо WhatsApp-ам пайваст доранд. рақамҳои растияшонам промой кор мекунанд. мошин мега дасти як дода хела гашта, мошинча мега 100%. ҳама ҷо шуда аст. хадовой балон ҳуҷҷат дорад. бо қатиш самбуфер усилитл ҳамаш ҳаста. мошин мега полни худ молодёжни кардагӣ. 120000 рубл бо савдо дорад. дар Москва Киевский метро. шахсоне ки мехарем бо мақсад занг занем бо муомила ва савдо мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат рӯй кунед. мо дар видеои оянда ҳамин хел реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Toyota Corolla як аст баъдон ки соли бароишаш 2007 соле ки сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. Абиё мотор 1.5 литра коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин аст. Мошин мега 8 моҳи дига танировка дорад. ҳуҷҷатош мега солона ҳастай. Кондитсионер ҳамаш қоидави раднои краска ва балоншам ҳолати кория бадрун. Сайстани мошин мега созай 100%. Ягон BMW қошдорам боша мегад мақсад ки ба BMW қош мега алишам мекунем. Мошинча бадрун айни ҳол дар шаҳри Бохтарда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 75,000 сомонӣ ки бо савдо дорад. Мошин мега созай. Алиш тоқа ба BMW қош ба дигар навъи мошино намешавад. Сумкади 75 та мақсад савдо дорад. шахсоне ки мехаред рақамошон дар поини видео навистагаса метавонед ки бештар маълумоташа аз ҳамин рақамо гиред. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо, ба хотири меҳнатҳое ки мо мекунем барои шумо лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва агар имконият бошад навор дар ватсаби мо подлисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст баъдон ки соли бароишаш 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Абиё мотораш экономни 1 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Daewoo Matiz стилои мақсад золотисти свет. хоб мошинча мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кардаги нав мегӯяд ҳуҷҷат кардем 1 сола ҳастай. хоб салоншам судастатун азиз мошинча мегӯяд балоншам ҳолати кория хай обшим нахаду дар нархаш арзанда. нархи мошин мега 17,000 сомонӣ аст бо ягон сум муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровда. территорияи Хуҷанд мешавад. мошинча нахаду ай 17,000 сомонӣ мега бо савдо дорад. шахсоне ки мехаред рақамошуда рақамҳои TCL кор мекунад ахири 61 метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ аст баъдон ки сечкаи объёмни аст ки Mercedes-Benz C-Class светои сиёҳ. соли бароишаш 1998 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. объём мотор 1.8 литра коробка механика сайстани мошин баъдон беҳтарин аст. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, люк дорад, кондитсионер дорад, гази Евро 4, чашкаош мегӯяд варид надорад, мошинча мегӯяд 100% ягон камбудӣ надорад. агар шумо дар Москва ягон мошинам дошта бошед ба мошин мегӯяд алишам мекунед, яъне ки соҳиб шумо мегӯяд ба қарибӣ мегӯяд билет дорем Москва мерем, мегӯяд мақсад территорияи Россия. агар ягон вариантҳои хуб ай Россия боша мегӯяд ба мошинои Россиям алиш мекунем. агар кадоме ки дар Тоҷикистон ба пул мехарад нархаш 60 бадрон бо савдо мекунанд. мақсад ки 60,000 сомонӣ муомила доштаи. балоншам ҳолати кория дискаҳои рамашка мошин мегӯяд 100%. айни ҳол дӯстони азиз дар территорияи Душанбеда қарор дорад. аз шумо ва илтимос дорам ки беҳуда мегӯяд нороҳат накунад фақат одамони харидор. ҳастай рақамошон мегафон шахсоне ки мехаред, шахсоне ки ягон вариантҳои алиши аз Москва дорем маромат пеш кунем. фақат илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунем. маромат одамони харидор. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки бояд тагад Toyota Corolla як аст ки светои сафед. соли бароишаш 2005 соле ки сӯзишвориш бензини холия объём мотор 1.5 литра коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер коробкаш 100% мотор беҳтарин ва ҳуҷҷатам дорад. не ки нагуфтан чанд қаср сӯрок ҳуҷҷат балон нав коробкасоз мотор беҳтарин ва кондитсионершам кор мекунад. мошинча мегӯяд 100%. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 69,000 сомонӣ ки боз савдо доранд. дар таги видео мо бисёр хоҳиш мекардем ки Toyota Corolla 1 яъне ки бисёртар монед бари шумо Toyota Corolla 1 аст ки экономи 1.5 моторуш ҳаст бардорон. мошин дар Душанбе 69 та савдо дорад. шахсоне ки мехаред дар поини видео аст рақамошон метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гиред. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотон нагузорем фаромӯш накунед ва навора силкаша дар ватсаби мо подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2104 аст баъдро ки мошинои советские чихеле ки дар комментира хоҳиш кардем. соли бароишаш 2006 соле ки сӯзишвориш газ бензинаш кор мекард, объём мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балоншам хай средняи раднои краскаи мошин мегӯяд дар ҳолати кория дӯстони азиз
не ки нашуд ҳуҷҷатош ва дигар чӯш ягон чи гуфтагӣ нест. Хай кадометон ки мехарем бо мақсад маълумотча мегирем. нархи мошин мега 15 000 сомонӣ аст, бо арзон меша ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ваз 21014 сахтарони ҳолатҳои хур хуб аст ва дӯстон азиз рақамошон билайна. шахсоне ки мехарен ягон маълумотча хоҳен фаҳмидан, ина рақамошон дар поини видео аст, марамад занг занед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдро ки дар кузофи караван универсал светои бризшампан аст. хоб соли бароишаш 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекард. авбиё мотораш 1.6 литра коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% фақат камбудиш ҳамин краска. мошин 4 та баллон парч кард дӯстони азиз. хоб мошин мегӯяд ҳуҷҷатош то моҳи декабра срок дорад. фақат камбудиш ҳамин ки мошин як краска талаба паталоқҳо ҷуни саломаш тоза кай. 97 сол камбудиш краска дига маҷош 100%. хоб нархи мошина мега 25500 мега бо муомила дорад ва мошин дӯстони азиз дар Душанбе айни ҳол қарор дорад. нархи мошин чӣ хеле гуфтум 25500 сомонӣ савдо дорад. шахсоне ки мехаред рақамошо дар поини видео настегаст марамад занг зада бештар маълумотча гирем. дӯстони азиз шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маълумотро икнен, мо реклама мегзорем, лайкора гузорем ва навора позитсияш кунем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдро бояд ага караванҳои сафед астае ки универсал соли бароишаш 1994 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекард. авбиё моторош 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадрон. мошинча мега соза хеле ки дасти як одамда гаштест. ва дӯстони азиз балонаш ҳаволати кория хай салон 94 сол аст. каравани сафед 94 сол соз. нархша мега 20 мегем бо конкретна савдо мешавад ва мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. ҳаста рақамош рақамҳои TCL Тоҷикистон аст кор мекунад. шахсоне ки мехаред занг зада бештар маълумотча аз суҳбатшо гирем. дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.